Салом алейкум бародаро, хуш омада ба канал. Як видео кардагӣ будам шаб дар қабристон то саҳара. Лекин то саҳара набуд вай видео аз сабабе ки хайхтон мефаҳме уже бисёри бад меринӣ аз ҳамин сабаб. Аз сабаби дуюм и ягон барқасд набуд. И папутӣ буд и видео. Папутӣ чӣ хел? Инам чӣ хел ки ҳозир ман папутӣ рафтестам. Ма доставкада ки кор мекардам, подработка, харитаи ҳами заказ мара гирифт ба даруни ҳами қабристон овард. Яъне шумо меге ки дуруға, агар биге дуруға нест. Барои чӣ? Барои чӣ ки ин ҳами раҳа дидесте? Ин ҳами раҳ қати гирифт овард. Уна уҷа дарвоза дора, 4 дарвоза дора, чандта дига даричаи майдача дора. Мебарата ҳамун сӯбона инҷа чораҳаш дега, чораҳа бо усу мебара. Барои ҳамиқа мара ҳами хелӣ шудагӣ буд ки шав соати 9-10 даже қариби 10 ман ҳамин тақати гузаштагиам. Ва якум бор неси чанд бор будагӣ буд. Ина қабристон, уна уҷаам дарвоза дора. Уҷа дарвоза дора, бо чораҳа усу дарвоза дора. Ҳами хеқати хулоса калони бадай. И қабристон калони бадай. Ина дарунаш, ина танкуча дора. Танкуча кати медрои мерави. Ким куҷо мебарата каручи? Ман намедонам ягон 2 километр калона иҷа ёки 1 километр калони бадай. Барои ҳамин илтимосом мекунам ягон нияти бад кати қабул накуне. У видео папутӣ сохтагӣ буд ва нашод русом ягон против, ягон барқасд, ягон кори вай кардагӣ нестам. И ҳамихе як видео. Яъне дар шаб кани ман метарсам ё наметарсам, ҳамин видео ман съёмка кардам. Папутӣ специально барои ҳамин не.